ҷумҳурии Тоҷикистон сарзамини маҳбуб ва ҷолиби диққати дӯстдорони сайру сайёҳати ҷаҳониён гашта, бо симои мамлакати амну осоишта ва дорои тариху фарҳанги кӯҳану ғанӣ, табиати бою ландшафтҳои беназири табиӣ дар олам шӯҳратдор гаштааст. яке аз мавзеъҳои зебову хушманзараи он ин минтақаи сайёҳии машҳури Искандаркул мебошад. Искандаркул яке аз гидроминҳои дорои тарихи кӯҳан буда, то имрӯз оид ба пайдоиши ном ва маънои луғавиву унвонаш баҳсу мунозираҳо вирди забонҳои олимону пажӯҳишгарон гаштааст. Дар ҳар давру замон бо ҳар гуна шеваю забон фасоҳату малоҳати ӯро кӯшидан дақиқ созанд, вале то ҳол муаммоҳои он зиёданд. дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон, махсусан дар минтақаи вилояти Суғд ё шимоли Тоҷикистон, бузургтарин кӯл ин кӯли Искандаркул аст. ва тибқи ривоятҳо пайдоиши Искандаркулро аз ду ҷанба баррасӣ мекунанд, ки яке аз ҷанбаи илмӣ геологӣ ва дигаре ҷанбаи мифологӣ. агар мо ба сарчашмаҳои таърихӣ нигоҳ кунем, он сарлашкари юнонӣ ё мақдунӣ Искандар ба ҳудуди Осияи марказӣ, махсусан ба водии Миёнкол, яъне Зарафшони имрӯза, то ҳудуди Самарқанд омадааст. На аз ин боло, яъне ба болооби ҳавзаи дарёи Зарафшон ё Бутамон дар он замон ҳамла накардааст. вале ё аз нуқтаи назари он мардум, ки Искандар ҳамчун шахсияти таърихӣ ном баровард, онҳо мехостанд ё нохудогоҳ ба ин масъала рафтанд, ки ба ин восита хоҳанд, ки ин манбаи бузурги обиро ё ин ландшафти бузургро ба ин нафар рабт диҳанду ба ин восита як маҳбубият касб намоянд. ва дар миёни мардуми водии Зарафшон, махсусан болооби Зарафшон, чандин ривоятҳо маъруф аст, ки гӯё аспи Искандар дар он ҷо фурӯ рафту ва баъдан ва гӯё Искандар барои ҷазо додани мардуми Суғд, ки бисёр мардуми саркаш буданд, аз ин воситае кор кард, ки пеши дарёи Зарафшонро баст ва баъдан тавассути кандани сарбанд онҳоро ҷазо дод. Искандаркул яке аз кӯлҳои зеботарини диёри тоҷикон ба ҳисоб меравад, ки он дар баландии 2195 метр аз сатҳи баҳр дар ҳудуди ноҳияи айнии вилояти Суғд ҷойгир аст. аз шаҳри Душанбе дар масофаи 120 километр ва аз роҳи автомобилгарди Душанбе-Чаноқ дар масофаи 24 километр берун аст. Кул ба доираи васеъи пажӯҳишгарон, воқеанигорон ва сайёҳон ҳанӯз аз асри Нӯҳ маълум будааст, ки ба ин сарчашмаҳои таърихӣ зиёд низ гувоҳанд. ҷуғрофиядонҳо, таърихшиносон ва воқеанигорони ҳарбии асрҳои мухталиф кулро бо номҳои гуногун ёдовар шуданд. маъмултарини онҳо ин бо ному насаби истилогари юнонӣ Искандари Мақдунӣ вобаста мекунанд. вале далелҳои илмии географӣ, геологӣ тамоман ҷанбаҳои дигареро ба мо ошкор месозанд. махсусан аз мафҳумшиносӣ ё ин ки таърихи пайдоиши калимаҳо, этимология бармалост, ки Искандар ин калимаи дигаргунашуда, яъне дар гуфтушунидҳо дигаргунашудаи калимаи суғдӣ аст, чунки дар имрӯза ноҳияи айнӣ чандин деҳаҳо ё маҳаллаҳои бо номи Иски маълум ҳастанд. масалан дар деҳаи Дарғи ҷамоати деҳоти Шамтуч ҳаст деҳаи Искидарғ, яъне деҳаи Дарғ аст, баландтар аз деҳаи Дарғ Иски ё Искодар ё Иски боло, Иски роват ва ба ин монанд дар чандин деҳаҳои айнӣ мафҳумҳои иски истифода мешавад, ки ин аз мавқеи маҳал баландиро нишон медиҳад. ва дар ин ҳамун дара ҳаст ва кул ин шакли вайроншудаи қул аст. яъне аз забони суғдӣ бармеояд, ки ин мафҳум се калимаи вайроншудаи суғдӣ аст, ки яъне мардуми суғд барои чорводорӣ, барои беҳбуди зиндагии худ ин мавқеъро барои чорводорӣ истифода мекарданд. ва ба ин маънӣ Искандаркул яъне кул, яъне манбаи об дар баландӣ аст. ва ин ҳамон шакли вайроншудаи Искандаркул аст.
таҳқиқи илмии пайдоиши Искандаркул аз соли 1841 оғоз ёфта то ҳол давом дорад. таҳқиқоти геологӣ ва зилзилашиносӣ нишон медиҳад, ки ин кӯл дар замонҳои хеле қадим дар натиҷаи афтидани кӯҳ ва сари роҳи дарёчаҳои ҳазормеш, сари тоғ, сарима ва моронро банд кардан ба вуҷуд омадааст. кӯҳи Афтида 1.5 километр дарозӣ ва 600 метр баландӣ дорад. пайдоиш ва ташаккулёбии Искандаркулро мо дар рӯй додани ҷараёнҳои дохилии замин, мавҷҳои палеосесмикии 8-9 бала, зарбаҳои зеризаминӣ, таркишҳо ва экзогенӣ, лағжиш, ярч ва селу селравиҳо, фуруғалтҳо аз ҳисоби боришоти аз меъёр зиёд, обҳои зеризаминӣ ки дар давру замонҳои гузаштаи геологӣ ҷой доштанд ба атроф паҳн гардидан сабаби асосӣ мешуморем. ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби сарчашмаҳои гидрологӣ аз ҷумла дарёҳо, кӯлҳо, обҳои зеризаминӣ, пиряхҳо бағоят бой аст ва миқдори инҳоро дар сарчашмаҳои гуногуни географӣ ба таври мухталиф баён карданд. аз ҷумла яке аз сарчашмаҳои бузурги захираҳои обӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ин кӯлҳо мебошанд. яъне лимнология яке аз илмҳое мебошад, ки бевосита ба омӯзиши кӯлҳо машғул аст ва тибқи мушоҳидаҳои лимнологӣ ҳудуди кӯлҳои ҷумҳурии Тоҷикистонро ба ду минтақаи асосӣ ҷудо мекунанд, ки яке аз ин минтақаҳо минтақаҳои Зарафшон аст ва дигар минтақаи Бадахшон. ва тибқи пайдоиши кӯлҳо бошад, кӯлҳои ҷумҳурии Тоҷикистонро ба 4 нав тақсим мекунанд ва пайдоиши кӯли Искандаркул аз ин нуқтаи назар ба гурӯҳи сеюм, яъне ба пайдоиши фуруғалтӣ ва чиндоршавии алпӣ, яъне пайдоиши кӯлҳо мувофиқи ҷадвали геохронологӣ давраи пайдоиши қаторкӯҳҳои ҳамин минтақа рост меояд, ки ин ба чиндоршавии алпӣ, яъне агар мо ба системаи кураи арз нигоҳ кунем, ҳамин минтақае ҳаст, ки дар ин минтақа як тамоми минтақаҳои системаи кӯҳии сайёраи замин дар ҳамин минтақа ҷойгиранд, аз ҷумла кӯҳи Лун, Тибет, Ҳимолой, Тионшон, Помир, Кавказ ва ин тараф Алп. чӣ тавре ба ҳамагон маълум аст, табиати Тоҷикистонро солҳои зиёд аст, ки олимон аз дидгоҳҳои гуногун таҳлил таҳқиқ намуданд ва раванди тадқиқотии табиати Тоҷикистон бештар аз 200 сол мешавад, ки олимон онро мавриди омӯзиш қарор дода истоданд. натиҷаи омӯзиш нишон дод, ки дар таҳқиқ ва омӯзиши табиати Тоҷикистон бештар нақши иштирокчиёни экспедитсияи комплексии соли 1932 хело назаррас мебошад. дар ин самт олимон тадқиқотҳо гузаронида зарурати ташкили як зумра ҳудудҳои шаванда баҳри ҳифзи гуногуншаклии генофон ба миён гузоштанд. соли 1959 дар кишвари мо якчанд парваришгоҳҳо аз қабили сархосҳо Искандаркул ташкил дода шуд. мақсад аз таъсиси ин парваришгоҳ пеш аз ҳама ҳифзи гуногуншаклии набототу ҳайвоноти ин диёр мебошад. далелҳои илмӣ аҳлу бозгӯи онанд, ки дар табиати Искандаркул тақрибан дар ҳудуди 800 000 намуди растаниҳои гуногун дучор мешавад ва агар аз нуқтаи назари илмӣ ҳарф занем, Искандаркул дар баробари парваришгоҳ будан инчунин барои кишвари мо ҷабҳаи дигар низ дорад. зеро тадқиқотҳои илмӣ бозгӯи онанд, ки маҳз дар асоси омӯзиши структураи обанбори Искандаркул олимон ба бунёди нерӯгоҳи норак оғоз намуданд. яъне дарғоти нерӯгоҳи норак дар асоси натиҷаи омӯзиши тадқиқотҳое, ки дар ҳудуди Искандаркул шуд, бунёд гардааст. бинобар устувории он дучанд буда ба дорои мукофоти тиллоӣ мушарраф гардид. мо аз ин нуқтаи назар бояд Искандаркулро якам мавриди омӯзиш қарор диҳем. ҳамзамон ҷои зикр аст, ки ҷанбаи дигари ин парваришгоҳро пеш аз ҳама дарёфти усулҳои ҳифзи гуногуншаклии биологӣ ташкил медиҳад. олимони институти хоҷагии ҷангал, олимони институти ботаника, зоология ва даҳо дигар муассисаҳои илмие, ки дар кишвар мавҷуданд, ҳозир ба омӯзиши табиати Искандаркул аз лиҳози гуногуншаклии генофон руҷӯъ намуда, таснифоти нави онро вобаста ба гуногуншаклии фон таълиф намудастанд. боварии комил дорам, ки ин натиҷаи ба даст овардаи олимон дар ҳифзи гуногуншаклии генофонмон дар оянда нақши муассири худро гузошта метавонад. ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷанубу шарқи Осиёи марказӣ ҷойгир шудааст. вобаста ба мавҷуд будани
пастхамиҳо, баландиҳои мухталиф ва кӯҳҳои баланд, обу ҳавои Тоҷикистон дигаргун мешавад. ин дигаргуниҳо барои ташкили хатсайрҳои сайёҳӣ манфиатовар буда, бо дар назардошти ин, дар ҷумҳурии Тоҷикистон стратегияи рушди сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 қабул гардидааст, ки ҳадаф, вазифа ва самтҳои афзалиятноки рушди соҳаи сайёҳии кишварро барои давраи то соли 2030 муайян намуда, омили ташаккули нақшаҳо ва роҳнамоии ташаббусҳои соҳибкории шаҳрвандон дар соҳаи сайёҳии кишвар ба ҳисоб меравад. аз ин ҷост ки бо кушода шудани хатсайрҳои сайёҳӣ аз ҷумла масири Душанбе Искандаркӯл, Бохтар Искандаркӯл, Кӯлоб Искандаркӯл, Айнӣ Искандаркӯл, Хуҷанд Искандаркӯл амал мекунад, ки ҳамаи сайёҳони дохиливу хориҷиро ба ин мавзеи нотакрори табиӣ ошно месозад. илова ба ин ба ширкатҳои сайёҳии хориҷӣ имконият фароҳам оварда шудааст, ки сайёҳонро ба Тоҷикистон оваранд. соҳаи сайёҳӣ бисёр як дар ҷаҳони имрӯза як соҳаи таъсиррасон барои рушди иқтисодиёту иҷтимоияти ҳар як давлат маҳсуб меёбад ва имрӯз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон соҳаи сайёҳиро бо дар назардошти хусусиятҳои хоси табиӣ ва таърихиву фарҳангии кишвар ҳамчун самти афзалиятноки рушди иқтисоди миллӣ эълон намудааст ва дар ин самт қабул шудани санадҳои меъёрии танзимкунандаи фаъолияти соҳа ва эълон шудани солҳои рушди сайёҳӣ ва муаррифии ҳарчи бештари зарфиятҳои сайёҳии мамлакат дар дохил ва хориҷи кишвар ба тамоми нишондиҳандаҳои рушди соҳа таъсири мусбит расонд. дар ин давра бо назардошти захираҳои табиӣ кишвар ва таърихиву фарҳангӣ намудҳои афзалиятноки рушди соҳа муайян карда шуданд ва аз рӯи таҳлилҳои мутахассисони соҳа имрӯз сайёҳон бештар ба намудҳои сайёҳии экологӣ, таърихӣ, фарҳангӣ, кӯҳнавардӣ, варзишӣ майлу рағбат доранд ва бо дар назардошти ана ҳамин майлу рағбати сайёҳон хатсайрҳои сайёҳӣ аз ҷониби ширкатҳои сайёҳӣ таҳия карда мешаванд ва яке аз мавзеъҳое ки воқеан ҷолиб аст ва ҳар як сайёҳи хориҷие ки вориди кишвари мо мешавад дидан менамояд ва майлу рағбат дорад, ин мавзеи сайёҳии Искандаркӯл маҳсуб меёбад ва ин мавзеъ дар замони шӯравӣ ҳам як мавзеи бисёр диданӣ буд аз ҷониби сайёҳони кишварҳои собиқ шӯравӣ ва имрӯз бо ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ дар тамоми минтақаҳои сайёҳии ҷумҳурӣ инфраструктураи зарурӣ бунёд шудаанд, ки мо дар шароити муосири хизматрасонӣ дар минтақаҳои дурдасти кишвар имконият пайдо мекунем, ки сайёҳонро дар сатҳи зарурӣ қабул намоем ва зиёд шудани ҷуғрофияи ташрифоти шаҳрвандони хориҷӣ ба ҳайси сайёҳ ба Тоҷикистон ҳам омилаш ҳамин аст, ки имрӯз сайёҳон баъд аз боздид таассуроташон хеле рангин аст аз мавзеъҳои сайёҳии кишвар ва ин омил барои бештар ҷалб шудани сайёҳони хориҷӣ ба кишвари мо мусоидат мекунад. агар қаблан ба мавзеъҳои сайёҳии кишвари мо то солҳои 2010 намоядагони ҳамагӣ 50-60 мамлакати дунё ба ҳайси сайёҳ шаҳрвандонаш ташриф меоварданд, имрӯзҳо зиёда аз 150 мамлакати дунё сайёҳонашон ба ҳайси сайёҳ ба кишвари мо дидан мекунанд. бештари сайёҳоне ки ба Тоҷикистон ташриф меоранд мехоҳанд якбора аз якчанд минтақаи кишвар ва аз кишварҳои минтақа дидан кунанд. дар ин самт низ хатсайрҳои минтақавӣ миёни кишварҳои ҳамсоя роҳандозӣ шудааст, ки яъне бо ишора бо баҳонаи дидан аз кишварҳои шоҳрои бузурги абрешим яъне ба Тоҷикистон ташриф меоранд. вақте сайёҳ ба мавзеи Искандаркӯл мехоҳад дидан кунад, аз он тараф ба дигар кӯлҳое ки дар ҳудуди ҳамин ноҳияи Айнӣ мавҷуд ҳастанд, аз ино ҳам дидан мекунанд. Приехало, не знаю, больше, наверное, 10 тысяч там человек.
Практически все из них были в курсе только о том, что у нас есть Искандеркул. қариб 10,000 сайёҳ омад ки бештари онҳо танҳо дар бораи Искандаркул маълумот доштанд. Ман намедонам онҳо маълумотро аз интернет чугуна дастрас карданд, вале аз ман пурсиданд ки кай шумо ба Искандаркул ва Норак сафар мекунед, вале бештар талабгори Искандаркул буданд. Бинобар ин ман танҳо барои хориҷиён 2 моҳ ба Искандаркул сафар ташкил кардам. фикр мекунам ки Искандаркул ҳамчун бренд яке аз мавзеъҳои дидании Тоҷикистон аст. ин макон аллакай хеле машҳур аст ва мо бояд барои муаррифии дигар имкониятҳои сайёҳии Тоҷикистон кӯшиш кунем. мо маконҳои зебо бисёр дорем ки сайёҳон дар бораи онҳо намедонанд, вале онҳо бояд ба он ҷойҳо сафар кунанд. аз ин рӯ бо рушд додани Искандаркул метавонем сайёҳонро ба дигар мавзеъҳои зебои Тоҷикистон ҷалб кунем. Искандаркул мавзеи мувофиқ барои тамоми намуди сайёҳат, аз ҷумла дар самтҳои сайёҳати истироҳатӣ, сайёҳати кӯҳнавардӣ, сайёҳати табобатӣ, сайёҳати варзишӣ ва ғайра созгор мебошад. зеро табиати нодири он бо кӯлҳо, ҳайвоноту растаниҳои нодир, инчунин кӯҳҳои баланд омили асосии рушди сайёҳии кишвар эътироф шудааст. илова ба он хусусияти иқлими Тоҷикистон дар талу теппаҳои кӯҳистон ва қисмати поёнии ҷанубу ғарбии теппаҳо ва дараҳо тобистони гарм ва зимистони сард мебошад. иқлими мӯътадил хусусан дар қаторкӯҳҳои Тоҷикистон ва қисмати ҷанубии Помир дар баландии 1500-3000 метр вуҷуд дорад. яъне дар чунин шароит 4 фасли сол ҳама бо ранги худ дар навбати худ ҷилва мекунанд. یعنی با نظر رشد بهتر شدن سطح زندگی مردم توجه سیاحان داخلی هم برای دیدن از موضوعهای سیاحی خیلی زیاد شده است. تجربه بین المللی هم نشان می‌دهد که در کشورهایی که سیاحی بین المللی رشد کرده است، پیش از همه در آن کشورها سیاحی داخلی رشد کرده است. وقتی سیاحی داخلی رشد میکند، احساس بلند خودشناسی و تندرستی در اهالی زیاد می شود. رابطه فرهنگی، مهماندوستی هم زیاد می شود. دیگر این در سیاحی داخلی نرخ‌ها خیلی دسترس هستند. موضوع کل دریاهای کشور یک عامل اساسی جلب سیاحان در کشور محسوب می‌شود. این کل دریاها با رشد سیاحی رافتینگ یا خود قایقرانی و سیاحی اکولوژی در کشور ما مساعدت میکنند. الکی تا 2 سال میشود که ما بیشتر مشاهده میکنیم که سیاحت یک روزه محض به موضع اسکندرکول از جانب شرکت‌های سیاحی وطنی راه اندازی میشوند و در مدت یک روز یعنی سیاحان امکانیت دارند با نرخ‌های دسترس از شرایط معاصر خدمت رسانی از موضع‌های جالب سیاحی مخصوصاً از موضع سیاحی اسکندرکول دیدن نمایند. Я вообще специализируюсь на внутреннем рынке и устраиваю походы и туры для, в большинстве случаев для граждан Таджикистана. умуман ман дар соҳаи сайёҳии дохилӣ фаъолият мекунам ва аслан барои шаҳрвандони Тоҷикистон сайру сайёҳат ташкил мекунам, вале дар ин сафарҳо хориҷиҳо низ иштирок мекунанд. Искандаркул барои сайёҳони хориҷӣ беҳтарин макон аст, то бо табиати Тоҷикистон шинос шаванд ва хоҳиши бештар таҳқиқ кардани Тоҷикистон дар онҳо пайдо шавад. Искандаркул дорои 2 кӯл аст. Искандаркул ва кӯли Морон, шаршараи Ниагараи Фон низ яке аз баландтарин шаршараҳои Тоҷикистон мебошад. манбаи ғори Буцефал низ диданист, яъне ин минтақаи сайёҳӣ барои сайёҳоне ки ба ин ҷо меоянд хеле мувофиқ аст. Оптимально для туристов, которые приехали сюда. воқеан Искандаркул яке аз мавзеъҳои зеботарини табиати кишварамон ба ҳисоб рафта, шумораи сайёҳони хориҷиву дохилӣ барои тамошои он рӯ ба афзоиш ниҳодааст. диққати тамошобинонро махсусан шаршараи боҳашамати поёноби Искандаркул ба худ ҷалб менамояд. шаршара яке аз ҷойҳои ҷолиби диққат буда, 1.3 километр шарқтар аз сарчашмаи Искандардарё мавқеъ гирифтааст. худи кӯл шакли секунҷаро дошта, майдони он 3.4 километри мураббаъ мебошад. аз даромадгоҳ то Панҷчашма 3.2 километр ва аз тарафи шимол ба ҷануб 2.9 километр ва дарозии хатти соҳили кӯл бошад 14 километрро ташкил медиҳад.
чуқури кул 71.7 метр мебошад. сарчашмаи обҳои ҷамъшаванда дар Искандаркул аз дарёи Зарафшон шурӯъ мегардад. кӯҳҳои Фон дар ҳамсарҳадӣ бо қаторкӯҳҳои Ҳисор ҷойгир мебошанд ки сарҳади онҳоро Нова ва дарёҳои Пасруд, Фондарё, Саратоғ ва соҳиҳои Уреғ, Вору, Арчамайдон ҷудо менамоянд ва онҳо ба кӯли Искандар мешоранд. имкониятҳои захиравии оби тоза дар Искандаркул 172 миллион метри мураббаъро дар бар мегирад. Ребята в восторге. Даже уже по пути к Искандеркулю туристы были в полном восторге из-за наших, так сказать... Сайёҳон ниҳоят хурсанданд. Ҳатто дар роҳ ба сӯи Искандаркул сайёҳон аз дидани кӯҳҳои мо шод мешуданд. Вақте ки онҳо ба Искандаркул расиданд, аз дидани худи кул ҳаловат мебурданд. манзараҳои рӯбарӯи кул низ барояшон таъсирбахш буд. Вақте ки одамон аз дашт ба ҷое мерасанд ки он ҷо якбора ду кул, шаршараҳо ва дар роҳ манзараҳои зеборо мебинанд, дар чунин ҳол одамон комилан хушҳол мешаванд, таъссуроти хуб мегиранд ва барояшон хотироти нек боқӣ мемонад. вале мо бояд сари беҳтар намудани инфраструктураи атрофи кӯлҳо, хидматрасонӣ, қабули сайёҳон кор кунем. зеро Искандаркул як минтақаи хеле ояндадор аст ки дар он агар мо хуб сармоягузорӣ кунем ва масъалаи бозорро моҳирона ҳал кунем, шароити зистро беҳтар намоем, пас ин минтақаро метавонем ба яке аз беҳтарин минтақаҳои Осиёи Марказӣ табдил диҳем. он гоҳ дар сайёҳон хоҳиши ба Тоҷикистон омадан ва рафтан ба Искандаркул пайдо мешавад. Думаю, эту зону можно будет сделать одной из самых классных зон в Средней Азии. И туристы будут приезжать просто, как я не знаю, у туристов будет очень много мотивации и желания приехать именно, чтобы попасть в Искандеркуль. ҳангоми таҳияи ин навор дар оғӯши нотакрори ин табиати зебо ба бисёр қиссаву ривоятҳои аҷибе марбут ба Искандаркул аз забони сокинони ин минтақа дучор шудем. вале аз ҳама мароқангезаш он аст ки то ҳол оид ба пайдоиши Искандаркул ва сину соли он андешаи якранг нест. баъзеҳо пайдоиши кулро ба амалиёти пирях, дигарон ба лағжиш ва гурӯҳи сеюм ба амалиёти тектоникӣ вобаста медонанд. солҳои охир гурӯҳе аз тадқиқотчиён ҷонибдори андешаи синтетикӣ оид ба пайдоиши куланд. сину соли кулро баъзеҳо ба 10-11 ҳазор сол, дигарон то ба 50-60 ҳазор сол тахмин мекунанд. мушоҳидаи олимон нишон дод ки Искандаркул дар минтақаи хатарноки тектоникӣ воқеъ буда, тарафи шимолияш бардошта шуда, тарафи ҷанубияш баръакс фурӯ рафта истодааст. зимистон дар марзи Искандаркул мулоим буда, тобистонаш салқин аст. ҳарорати миёнаи моҳи январ аз 5 то 19 дараҷа сард, дар моҳи июл аз 18 то 34 дараҷа гарм мебошад. ҳарорати миёнаи солона бошад ба 6.4 дараҷа баробар аст. соле дар Искандаркул 280 мм бориш мешавад. ғафсии барфи зимистон ба 20 сантиметр мерасад. аз моҳи июн то октябр обу ҳавои Искандаркул хушк, камбориш, гарм ва камшамол буда барои сайру тамошо ва истироҳат мусоид аст. дар кӯҳҳои атрофи Искандаркул соли 400-600 ва дар нишебиҳои ба ҷанубу ғарб нигарон будаи кӯҳҳо 800 то 1300 мм бориш бештар дар шакли барф мешавад. аз ин рӯ дар хамиҳои баландкӯҳ барф захира мешавад ва дар натиҷа пирях ташаккул меёбад. Искандаркул дар натиҷаи афтани пораи кӯҳ ва пеш гирифтани маҷрои дорё ба вуҷуд омадааст ва тибқи нишондодӣ тақрибан дар ҳудуди 10195 метр аз сатҳи бар, дар баъзе мавзеъҳояш то чуқури 72 метр дорад. аз ин лиҳоз олимон вобаста ба равандҳои пуршавии Искандаркул раванди гуногуншаклӣ генофуд ҳудуди омонборро низ мавриди омӯзиш қарор дода истодаанд ва натиҷаи олимон нишон медиҳад ки бо тадриҷ олами обанбор аз ижоди гуногуншаклии наботот ҳайвонот сол то сол зиёд шуда истодааст. ин аз он шаҳодат медиҳад ки мо вақте ки дар бораи рушди гидроэнергияти Тоҷикистон ҳарф мезанем, ба табиати ёдгориҳои табиии Тоҷикистон таваҷҷӯҳи хоса намоем, хусусан дар равандҳои тағйирёбии иқлим. вақте агар равандҳои тағйирёбии иқлимро агар аз лиҳози ёдгориҳои табиии кишвармон ба мисли Искандаркул, ба мисли гумбази Намои Хушнуд ва дигар даҳо чашмову ёдгориҳои табиӣ агар мавриди омӯзиш қарор диҳем,
اونگه معمای سربسته تغییرابی اقلیم رو در حدود منطقه به طور فراخ آشکار نمود. هنگام تهیه این نمایش تحقیقات‌های بردوام نشان دادند که اسکندرکل و حوزه آن دارای ذخیره‌های مهم زیرزمینی، انرژتیکی و ایریگاسیونی، بیولوژی از جمله ماهی‌پروری، استراحتی و طبابتی، کوهنوردی و سیاحی بین الخلقی میباشد. زیبایی طبیعی آن دقت سیاحان را پیش از همه با سرجنگلی کوه‌های اطرافش به خود جلب میکند. آب کل به طور حیرت انگیز کبود است. در دوام روز آب رنگش را بارها دیگر میکند. گاه فیروزه رنگ و گاه نقرگین می شود. در اینجا همه از کبود خیره تا سفید روشن یک جا می شوند. از جهت گیدروشیمیایی باشد امروز حوزه دریای زرافشان مخصوصا گودهای آن به طور باید شاید آموخته نشدند. یعنی تا این دوره درباره ذخیره‌های گیدرولوژی، ترکیب گیدروشیمیایی، گیدروئکولوژی آنها کارهای زیادی انجام شدند، ولی جنبه‌های اساسی گیدروشیمیایی کودهای دریای حوزه دریای زرافشان به طور مکمل آموخته نشدند و یکی از دلیل این گفته ها اون است که در حوزه دریای اسکندرکل نه اونقدر ماهی‌های خوب برای استفاده خودجگی خلق و برای صنعت زیاد نشو نما می‌نماید. این برای آن سبب است که ببینید که در مقایسه با اسکندرکل کول‌های بلندترین در جمهوری تاجیکستان هستند، مثلا به مانند بلونکول، ترومتای کول که در آنها ماهی‌های برای خودجگی خلق استفاده شونده خوب درست انکشاف می‌یابند و خوب نشو نما میکنند، ولی در اسکندرکل در چنین سطح ماهی‌ها دیده نمیشوند. این به آن سبب است که اکسیژنی در آب اسکندرکل حل شده نه برای استفاده همچون مواد غذایی برای این ماهی‌ها کفایگی میکند. بنابراین برای از این جهت اسکندرکل خب یک جای خالگی دارد، ولی از جهت گیدروشیمیایی باشد اسکندرکل همچون فیلتر کار میکنند. یعنی اون تحشین هایی که توسط آبهای سریتاق، هزارمش و دیگر کنچاچ و دیگر دریاهایی که از این حوزه به کل وارد میشوند توسط اروزیا کردن آبها میتوانند که هر گونه موادهای شیمیایی ترکیب خاک‌ها را شسته به سطح آب کل برآورند، ولی اسکندرکل در اینجا همچون منبع فیلتر کننده و یک آب تازه را به حوزه دریای فون و از جمله به حوزه دریای زرافشان خب روانه می‌سازد. وقتی که ما درباره پرشوی آبانبار میگیم، وقتی که اگر همین نقطه نظر را بگیریم، جریان گوناگون شکلی آبانبار یا بگیم نمودهای نباتات و حیواناتی که در داخل آبانبار زندگی میکنند، اینها به طور یک باره به وجود نمیآیند. اینها مدت دور و دراز تاریخی را گرفته، حیوانات به آن مطابق میشوند، بعد از آن پیدا میشوند. در بعضی حالات وقتی ما میگیم که مشابه بگیم کلی سرس، در ابتدا در کلی سرس یگان نمود جانور ماهی وجود نداشت. حاضر ببینید که در نتیجه اقلیمیزاسیون ده نمود ماهی پیدا شدن که امروز یک مقدار ماهی به دست آورده میشود. اصلا سالهای پیش در انستیتوت زئولوژی گوناگونی داخلی آبانبارها از لحاظ نباتات و حیوانات درجه پای عالی موردش تحقیق عالمان قرار میگرفت و نتیجه تحلیل نشون داد که بعضی نمود حیوانات ها فعلا در این کل مطابق شده ایستادند. شاید در آینده این گوناگون شکلی با تدریج رنگارنگ شود. واقعا هم در گرد و اطراف اسکندرکل گوشه های زیبای و هیجان بخش، جنگلزارهای حیرت انگیز با منظره های ناتکرار که قیمت خاص ریکریاسیونی دارند از قبیل کل ماران، پنج چشمه، شرشره اسکندر دریا، ریزشگاه دریای هزارمش، سریمه، کل پریان، غار مشخوت زیادند. آب چشمه های حوزه اسکندرکل در تمام فصل های سال تازه و چون بلور مصفا نه تنها در دیگر گوشه های جمهوری بلکه در آسیای مرکزی نیز دچار نمی شوند. این منظره دلربای طبیعت برای رشد ساحه سیاحی در جمهوری تاجیکستان زمینه گذار بوده برای جلب بیشتر سیاحان از منطقه و جهان سهمگذار می باشد.